Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. که شنوندگان سلسله شاهنامه خوانی در یاد دارند، در گفتار پیشین ما داستان پادشاهی کیخسرو را به پایان رساندیم. کیخسرو سروش را در خواب دید که می گفت هر آنچه جستی یافتی، یعنی خداوند در بهشت را برایت باز کرده و تو پادشاهی به لهراسب بگذار. کیخسرو همچنین کرد. پادشاهی ایران زمین به لهراسب داد، از تخت عاج فرود آمد و تاج دلافروز بر سر لهراسب نهاد. کیخسرو همچنین کرد. پادشاهی ایران زمین به لهراسب داد، از تخت عاج فرود آمد و تاج دلافروز بر سر لهراسب نهاد که این تاج نو بر تو فرخنده باد، جهان سر به سر پیش تو بنده باد. خردمند باش و بیازار باش، همیشه زبان را نگهدار باش. از این کار خسرو ایرانیان در شگفت بودند. به ویژه زال از این اقدام شاه خشمگین شد، اما خسرو گفتش که تندی مکن، زیرا من به فرمود یزدان کار کردم. سپس کیخسرو با کنیزکان خود پدرود کرد، به کوه رفت، به آب روشن سر و تن شست، اندر نهان زند و اوست خواند و در برف ناپدید شد، یعنی زنده پیش یزدان شد. خداوند شاهنامه نیز داستان کیخسرو را اینجا به پایان می‌رساند و می‌گوید از این کار خسرو چو بیرون شدیم، سوی کار لهراسب باز آمدیم و ما هم خواندن داستان پادشاهی لهراسب را آغاز می‌کنیم. اما میان ما و شنوندگان هوشمند ما از آغاز این سلسله پیمانی بود که پیش از شروع خواندن این یا آن داستان شاهنامه در ستایش و گرامی داشتی آفرنده آن پاره از بزرگان دیگر بخوانیم. این بار قطعه سید محمد انوار را تقدیمتان میکنیم که خیلی نیکو فرموده است. از کمال همت آن چیره دست، نام ایران در گوهرها نقش بست. تا که خورشید و زمین پاینده است، نام فردوسی و ایران زنده است. و اینک آغاز داستان پادشاهی لهراسب که 120 سال بود. گویندگان کمینه، بیرنگ کوهدامنی، ساربان، گلنسا زمانی و نظام قاسم. Оташкада сохтани Луҳросп ба Балх. Чу Луҳросп биншаст бар тахти оҷ, ба сар барниҳод он дилафрӯз тоҷ, ҷаҳон офарин ро ситоиш гирифт, ниёиш варо дар физоиш гирифт. Чунин гуфт каз довари додпок, пурумед бошиду бо тарсу бок. Нигорандаи чархи гарданда ӯст, фазояндаи фарраи банда ӯст. Чу дарёву кӯҳу замин офарид, баланд осмон аз бараш баркашид. Яке тизгардону дигар ба ҷой, ба ҷунбиш надодаш нигоранда пой. Чу чавгон фалак, мо чу гӯ дар миён, баранҷим аз дасти суду зиён. Ту шодондилу марг чангол тиз, нишаста чу шири жиён пурситиз. Зи озу фузунӣ ба як сӯ шавем, ба нодонии хеш хасту шавем. Аз ин тоҷи шоҳиву тахти баланд, наҷӯям ҷуз аз дод орому панд. Магар баҳрамон зин сарои сипанҷ, наёяд ҳаме кину нафрину ранҷ. Ман аз панди Кайхусрав афзун кунам, зи дил кинаву оз берун кунам. Бисозед ваз дод бошед шод, таносону аз кин магиред ёд. Меҳони ҷаҳон офарин хонданд, варо шаҳриёри замин хонданд. Гаронмоя Луҳросп ором ёфт, хирад мояву ком пидром ёфт. Ваз он пас фиристод касҳо ба Рум, ба Ҳинду ба Чину ба обод бум. Зи ҳар марз ҳар кас ки доно буданд, ба ҳар кори неку тавоно буданд, зи ҳар кишваре баргирифтанд роҳ, расиданд яксар ба даргоҳи шоҳ. Бибуданд бекор чанде ба Балх, зи дониш чашиданд ҳар шӯру талх. Яке шорсоне баровард шоҳ, пур аз барзану кӯю бозоргоҳ. Ба ҳар барзане ҷои ҷашни сада, ҳама гирд бар гирд оташкада. Яке озаре сохт барзин ба ном, ки буд бо бузургиву бо фарру ком. رفتن گشتاسب از پیش لهراسب به خشم. دو فرزند بودش بسان دو ماه، سزاوار شاهی و تخت و کلاه. یکی نام گشتاسب دیگر زریر، که زیر آوریدی سر نره شیر. گذشته به هر دانشی از پدر، ز لشکر به مردی برآورده سر. دو شاه سرافراز و دو نیک پی، نبیر جهاندار کاووس کی. بدیشان بدی جان لهراسپ شاد، وز ایشان نکردی ز گشتاسپ یاد. از آن کار گشتاسپ ناشاد بود، که لهراسپ را سر پر از باد بود. چنین تا برآمد بر این روزگار، پر از درد گشتاسپ از شهریار. چنان بد که در پارس یک روز تخت، نهادند زیر گل افشان درخت. بفرمود لهراسپ تا مهتران، برفتند چندی ز لشکر سران. به خوان بر یکی جام می خواستند، دل شاه گیتی بیاراستند. چو گشتاسپ می خورد بر پای خاست، چنین گفت کای شاه با داد و راست. به شاهی نشست تو فرخنده باد، همان جاودان نام تو زنده باد. تو را داد یزدان کلاه و کمر، دگر تاج کیخسرو دادگر. کنون من یکی بنده ام بر درت، پرستنده افسر و اخترت. ندارم کسی را ز مردان به مرد، که پیش من آید به روز نبرد. مگر رستم زال سام سوار، که با او نسازد کسی کارزار. چو خسرو ز گیتی پر اندیشه گشت، تو را داد تاج و خود اندر گذشت. گر ایدون که هستم ز آزادگان، مرا نام کن تاج و تخت کیان. چنین هم بوم پیش تو بنده وار، همی باشم و خوانمت شهریار. به گشتاسپ گفت ای پسر گوش دار، که تندی نخو باید از نامدار. چو اندرز کیخسرو آرم به یاد، تو بشنو مگر سر نپیچی ز داد. مرا گفت آن دادگر شهریار، که گر خو بود پیش باغ بهار، اگر آب یابد به نیرو شود، همه باغ از او پر ز آهو شود. جوانی هنوز این بلندی مجوی، سخن را بسنج و به اندازه گوی. چو گشتاسپ بشنید دل پر ز درد، بیامد ز پیش پدر روی زرد. همی گفت بیگانگان را نواز، چنین باش با زاده هرگز مساز. ز لشکر ورا بود 300 سوار، همه گرد و شایسته کارزار. فرود آمد و کهتران را بخواند، همه راز دل پیش ایشان براند. که امشب همه ساز رفتن کنید، دل و دیده زین بارگه برکنید. یکی گفت از ایشان که راهت کجاست، چو برداری آرامگاهت کجاست؟ چنین داد پاسخ که در هندوان، مرا شاه دارد بر روشن روان. یکی نامه دارم من از شاه هند، نوشته ز مشک سیه بر پرند. که گر زی من آیی یکی کهترم، ز فرمان و پیمان تو نگذرم. چو شب تیره شد با سپه برنشست، همی رفت جوشان و گرزی به دست. به شبگیر لهراسپ آگاه شد، غمی گشت و شادیش کوتاه شد. ز لشکر جهاندیدگان را بخواند، همه گفتنی پیش ایشان براند. ببینید گفت این که گشتاسپ کرد، دلم کرد پر درد و سر پر ز گرد. بپروردمش تا برآورد یال، شد اندر جهان سر به سر بی همال. بدانگه که گفتم که آمد به بار، ز باغ من آواره شد میوه دار. بگفت و پر اندیشه بنشست دیر، بفرمود تا پیش او شد زریر. بدو گفت بگزین ز لشکر 1000 سواران گرد از در کارزار. برو تیز بر سوی هندوستان، مبادا بر و بوم جادوستان. سوی روم گستهم نوذر برفت، سوی چین گرازه گرازید تفت. باز آمدن گشتاسب با زریر. جهانجوی گشتاسب پر آب چشم، همی راند پیش اندرون پر ز خشم. همی تاخت تا پیش کابل رسید، درخت و گل و سبزه و آب دید. بدان جای خرم فرود آمدند، ببودند یک روز و دم برزدند. همه کوهسارانش نخچیر بود، به جوی آبها چون می و شیر بود. شبی تیره می خواست از میگسار، ببردند شمع از در جویبار. چو بفروخت از کوه گیتی فروز، برفتن از آن بیشه با باز و یوز. همی تاخت تیز از پس او زریر، به جای زمان نیاسود دیر. چو آواز اسپان برآمد ز راه، برفتند گردان ز نخچیرگاه. چو بنهاد گشتاسب گوش اندران، چنین گفت با نامور مهتران، که این جز به آواز اسپ زریر، نماند که او دارد آوای شیر. به تنها نیامد گر او آمده است، که با لشکری جنگجو آمده است. هنوز اندرین بود که گرد بنفش، پدید آمد و پیل پیکر درفش. زریری سپهبد به پیش سپاه، چو بادی دمان اندر آمد ز راه. چو گشتاسب را دید گریان برفت، پیاده بدو روی بنهاد تفت. جهان آفرین را ستایش گرفت، به پیش برادر نیایش گرفت. گرفتند مر یکدیگر را کنار، برفتند گریان در آن مرغزار. ز لشکر هر آن کس که بود پیشرو، ورا خواندی شاه گشتاسب گو. بخواندند و نزدیک بنشاندند، ز هر جایگاه سخن راندند. چنین گفت از ایشان یکی نامور، به گشتاسب کای گرد زرین کمر. ستاره شناسان از ایران گروه، هر آن کس که دیدیم دانش پژوه. به اخترت گویند کیخسروی، به شاهی بر آن پایگه برشوی. کنون کهتری شاه هندوستان، Бибошӣ набошем ҳамдостон, аз эшон касе нест яздонпараст, яке ҳам надоранд бо шоҳ даст. Нигар то писанд ояд андар хирад, куҷо рой ро шоҳ фармон барад. Туро аз падар сар ба сар некӯист, надонам ки озурдан аз баҳри чист. Бадӯ гуфт Гуштосп кай номҷӯй, надорем назди падар обрӯй. Ба Ковусиён дораду некӯвӣ, бузургиву ҳам афсари хусравӣ. Марову туро назди ӯ ҷой нест, беҳ аз бандагӣ карданаш рой нест. Зи баҳри ту ман боз гардам кунун, зи Лӯҳросп дорам дили пур зи хун. Агар тоҷи Эрон супорад ба ман, парастиш кунам чун бутонро шаман. Вагарна набошам ба даргоҳи ӯй, нагардад дилам равшан аз моҳи ӯй. Ба ҷое шавам кам наёбанд низ, ба Лӯҳросп монам ҳама марзу чиз. Бигуфтину баргашт аз он марғзор, биёмад бари номвар шаҳриёр. Чу бишнид Лӯҳросп бо меҳтарон, пазира шудаш бо сипоҳи гарон. Ҷаҳонҷӯй рӯи падар дид боз, фуруд омад аз аспу бурдаш намоз. Варо танг Лӯҳросп дар бар гирифт, бадон пӯзиш осоиш андар гирифт. Ки тоҷи ту тоҷи сари моҳ бод, зи ту дев ро даст кӯтоҳ бод. Ки ҳазмон биомӯзамад роҳи бад, чу дастури бад дар бари шоҳи бад. Зи шоҳӣ маро номи тоҷ асту тахт, туро муҳру паймону фармону бахт. Варо гуфт Гуштосп кай шаҳриёр, манам бар дарат чун яке пешкор. Агар кам кунӣ ҷоҳ фармон кунам, ба паймони ту дил гаравгон кунам. Ту шоҳиву парвардигори манӣ, бидонам ки ҳам дӯстдори манӣ. Валекин чу барно наҷӯяд ҳунар, бар ӯ бар нахандад нажоту гӯҳар. Бузургон ки буданд бо ӯ ба роҳ, бирафтанд шодон ба айвони шоҳ. Биёрост айвони гавҳарнигор, ниҳоданд хону майи хушгувор. Яке ҷашн кардан кас чарх моҳ, ситора биборид бар пешгоҳ. Чунон шуд зи мастӣ ки ҳар меҳтаре, ниҳоданд аз гул ба сар афсаре. Ба Ковусиён буд Лӯҳросп шод, ҳамеша зи Кайхусраваш буд ёд. Ҳаме рехт аз дар Гуштосп хун, ҳаме гуфт ҳар гуна бо раҳнамун. Бадӯ гуфт ҳарчанд кӯшам барой, наёрам ҳаме чораи ин ба ҷой. Агар бо саворон шавам меҳтаре, фиристад падар низ бо лашкаре. Ба чора зи раҳ бозгардонадам, басе хоҳишу пандҳо ронадам. Чу танҳо равам нанг дорам ҳаме, зи Лӯҳросп дил танг дорам ҳаме. Дили ӯ ба Ковусиён аст шод, Наёбад гузар меҳри ӯ бар нажод. Чу танҳо равам чун кунад хостор, чӣ донад ки ман чун шудам шаҳриёр. رفتن گشتاسب به سوی روم. شب تیره شبدیز لهراسبی، بیاورد بازین گشتاسبی. بپوشید زربفت و رومی قبای، ز تاج اندر آویخت پر همای. ز دینار وز گوهر شاهوار، بیاورد چندان که آید به کار. از ایران سوی روم بنهاد روی، پدر گاه جوی و پسر راه جوی. پدر چون ز گشتاسب آگاه شد، بپیچید و شادیش کوتاه شد. زریر و همه بخردان را بخواند، ز گشتاسب چندی سخنها براند. بدیشان چنین گفت کاین شیرمرد، سر تاجداران درآرد به گرد. چه بینید و این را چه درمان کنید؟ نشاید که این بر دل آسان کنید. چنین گفت موبد که ای نیک بخت، گرامی به مردان بود تاج و تخت. چو گشتاسب فرزند کس را نبود، نه هرگز کس از نامداران شنود. تو را پادشاهی از او شد فزون، ز بیمش همه دشمنان سرنگون. ز هر سو بباید فرستاد کس، دلاور بزرگان فریاد رس. گر او باز گردد تو زفتی مکن، هنر جوی و با آز جفتی مکن. که تاج کیان چون تو بیند بسی، نماند همان مهر او بر کسی. به گشتاسب ده زین جهان لشکری، بنه بر سرش نامدار افسری. جز از پهلوان رستم نامدار، به گیتی نبینیم چون او سوار. به بالا و فرهنگ و دیدار و هوش، چنو نامور نیز نشنید گوش. فرستاد لهراسب چندی مهان، به جستن گرفتش به گرد جهان. برفتند و نومید باز آمدند، که با اختر دیرساز آمدند. نکوهش بدان بهر لهراسب بود، غم و رنج تن بهر گشتاسب بود. Расидани Гуштосп ба Рум. Наздики дарё расид, пиёда бишуд, божхоҳаш бидид. Яке пирасар буд Ҳайшӯй ном, ҷавонмарди бедору бо фарру ком. Бар ӯ офарин кард Гуштаспу гуфт, ки бо ҷони покат хирад бод ҷуфт. Аз Эрон яке номгӯям дабир, хирадманду равшандилу ёдгир. Ба киштӣ ба ин об агар бугзарам, сипосе ниҳи ҷовидон бар сарам. Бадӯ гуфт: шоистаи тоҷ ро, дигар ҷавшану худу тороҷ ро. Кунун роз букшову бо ман бигӯй, аз ин сон ба дарё гузаштан маҷӯй. Маро ҳадя бояд. Дигар гуфт: рост, туро рою рӯи дабирӣ куҷост? Зи Ҳайшӯй бишнид Гуштосп, гуфт, ки аз ту маро нест чизе нуҳуфт. Зи ман ҳар чӣ хоҳӣ, надорам дареғ аз ин афсару аспу динору теғ. Зи динор лахте ба Ҳайшӯй дод, аз он ҳадя шуд марди гиранда шод. Зи киштӣ сабук бодбон баркашид, ҷаҳонҷӯйро сӯи хушкӣ кашид. Яке шорсон буд ба Рум андарун, 3 фарсанг болои шаҳраш фузун, баровардаи салм ҷойи бузург, нишастангаҳи қайсарони сутург. Чу Гуштосп омад бар он шорсон, ҳаме ҷуст ҷое дар он корсон. Ҳаме гашт як ҳафта дар гирди Рум, ҳаме кор ҷуст андар обод бум. Чу чизе ки будаш бихӯрду бидод, ҳаме рафт ношоду лаб пур зи бод. Чу дар шаҳри обод чанде бигашт, аз айвон ба девони қайсар гузашт. Ба Аскаф чунин гуфт: кей дастгир, зи Эрон яке номҷӯям дабир, бар ин кор бошам туро ёрманд, зи девон кунам ҳар чӣ ояд писанд. Дабирон ки буданд дар боргоҳ, ҳаме кард ҳар як ба дигар нигоҳ, каз ин килк пӯлод гирён шавад, ҳамон рӯи қиртос бирён шавад. Яке бора бояд ба зераш баланд, ба бозу камону ба зин бар каманд. Ба овоз гуфтанд: моро дабир набояд, зи эдар раҳи хеш гир. Чу бишнид Гуштосп, дил пур зи дард, зи девон биёмад ду рухсора зард. Яке боди сард аз ҷигар баркашид, ба сӯи галадори қайсар кашид. Ҷавонмардро ном Настор буд, далеру хирадманду ҳушёр буд. Ба наздики Настор чун шуд фароз, бар ӯ офарин карду бурдаш намоз. Нигаҳ кард чӯпону бинвохташ, ба наздикии хеш биншохташ. Чӣ мардӣ? Бадӯ гуфт: бо ман бигӯй, ки ҳам шоҳхӯйиву ҳам шоҳрӯй. Чунин дод посух, ки эй номдор, яке курратозам далеру савор. Маро гар бидорӣ, ба кор оямад, ба ранҷу ба бад низ ёр оямад. Бадӯ гуфт Настор: аз ин дар бигард, ту эдар ғарибиву бепоймард. Биёбону дарёву аспон яла, ба ноошно чун супорам гала? Чу бишнид Гуштосп, ғамгин бирафт, ҳаме пӯст бар танш гуфтӣ бикафт. Ҳаме гуфт: ҳар кас ки дарди падар биҷӯяд, аз ин бадтар ояд ба сар. Ваз он ҷо яке тезпай баргирифт, раҳи сорвонони қайсар гирифт. Яке офарин кард бар сорвон, ки бедор бодӣ ву равшанравон. Хирадманд чун рӯи Гуштосп дид, пазира шуду ҷойгоҳаш гузид. Сабук боз густурд густурданӣ, биёвард чизе ки буд хӯрданӣ. Чунин гуфт Гуштосп бо сорвон, ки эй ёри пирӯзу равшанравон, маро деҳ яке корвони шутур, чу рой оядат музди мо ҳам бибур. Баду сорвон гуфт кай шермард, назебад ҳаме бар ту ин кор кард. Ба чизе ки мо рост кай сар кунӣ, ҳамон беҳ ки оҳанги Қайсар кунӣ. Туро бениёзӣ диҳад зин сухун, ҷуз оҳанги даргоҳи Қайсар макун. Вагар роҳ дур аст дорам ҳаюн, писандидаву мардуми раҳнамун. Бар ӯ офарин карду баргашт аз ӯй, пур аз ғам сӯи шаҳр бинҳод рӯй. Шуд он дардҳо бар дилаш бар гарон, биомад ба бозори оҳангарон. Яке номвар буд Буроб ном, писандида оҳангари шодком. Ҳаме кард ӯ наъл аз пони шоҳ, варо назди Қайсар буди дастгоҳ. Варо ёру шогирд буд 35, зи путку зи оҳан расида ба ранҷ. Ба дуконш биншаст Гуштосп дер, шуд он пешавар аз нишастанш сер. Баду гуфт оҳангар эй некхӯй, чӣ дорӣ ба дукони мо орзуй? Баду гуфт Гуштосп кай некбахт, напечам сар аз путк ваз кори сахт. Маро гар бидорӣ ту ёрӣ кунам, бар ин путку сандон саворӣ кунам. Чу бишнид Буроб аз ӯ достон, ба шогирдиаш гашт ҳамдостон. Гаронмоя гӯе ба оташ битофт, чу шуд тофта сӯи сандон шитофт. Ба Гуштосп доданд путки гарон, бар ӯ анҷуман гашта оҳангарон. Бизад путку бишкаст сандону гӯй, аз ӯ гашт бозор пургуфтугӯй. Битарсид Буробу гуфт эй ҷавон, ба захми ту сандон надорад тавон. На сангу на оташ, на сандону дам. Чу бишнид Гуштосп зӯ шуд дижам, биандохт путку бишуд гурсуна. На рӯи хӯриш буд, на ҷое буна. Намонад ба кас рӯзи сахтиву ранҷ, на осониву шодмониву ганҷ. Баду нек бар мо ҳаме бугзарад, набошад дижам ҳар ки дорад хирад. بردن دهقانی گشتاسب را به خانه خویش. همی بود گشتاسب دل دردمند، خروشان و جوشان ز چرخ بلند. نیامد به گیتیش جز زهر بهر، یکی روستا دید نزدیک شهر. درخت و گل و آبهای روان، نشستنگه شاد مرد جوان. درختی گشن سایه ور پیش آب، نهان گشته زو چشمه آفتاب. در آن سایه بنشست مرد جوان، پر از درد پیچان و تیره روان. همی گفت کای داور کردگار، غم آمد مرا بهره از روزگار. ببینم همی اختر خویش بد، ندانم چرا بر سرم بد رسد. یکی نامور زان پسندیده ده، گذر کرد بر وی که او بود مه. ورا دید با دیدگان پر ز خون، به زیر زنخ دست کرده ستون. بدو گفت کای راد مرد جوان، چرایی پر از درد و تیره روان؟ اگر زی در آیی به ایوان من، بوی شاد یک چند مهمان من. مگر کاین غمان بر دلت کم شود، سر تیر مژگانت بی نم شود. بدو گفت گشتاسب کای نامجوی، نژاد تو از کیست با من بگوی. چنین داد پاسخ ورا کدخدای، کز این پرسش اکنون تو را چیست رای؟ من از تخم شاه آفریدون گرد، که آن تخمه اندر جهان نیست خرد. چو بشنید گشتاسب برداشت پای، همی رفت با نامور کدخدای. چو آن مهتر آمد سوی خان خویش، به مهمان بیاراست ایوان خویش. بسان برادر همی داشتش، زمانی به ناکام نگذاشتش. زمانه بر این نیز چندی بگشت، بر این کار بر ماهیان برگذشت. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед. Анҷоми гуфтори адабӣ.